салом тамошобинани азизи гиромӣ. Умедварам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансия ҳастед. Хуш омадед ба канали мо. Дина гудакои ваъда кардам ки пага бо бери мебарорим тона. Бери бурорем. Гуфтам айли пага мебарам ки хестем ки бери туман. Вале бо хела рафтай туманаш ҳам вообще дида намешуд. Ба ҳамин хона шития наис шаисова шаусун. Айҷа мультик тамошо када. Да учва бармон ҷашин. Айҷа я палисос кунам гирамози. Башинам ба азар тамошо кунам. Ха? тамошо бидон чӣ хеле гуфтум. Суратгирӣ мерем. Дина рафтем карочи нашуд. Маҳкам дай ҳама. имрӯз якта ёфтем ки кор кайста буда. ҳозавая мерем сурат мегирем шуна. Барои грин карта. Тест зиракар муҳаммад. Туман хела нест ҷам хе туман ебуд ки рага капшон та сар накади ман нигоҳ кӯя бо муаммад кӯхшу нигоҳ кӯ покои сарша бина рага дастате аз уҷа мерем очаш кати додар ждар кайса девая пешаки рафтан мои қафо бери химик шудаи چه؟ آنتیک آه نفهمیدم کفش سرد که محکم که او چسبکشه محکم که یه پاکه ایس کنم خوش رو تاگید Великам же светофор да. Сейчас я гариф успеткнем, уже камышмо. Ана успет кадем. Ина иҷа жда дорӣ наша. Рага. Вая нигоҳ кун. Звонта набурон, хушу нахан, даста поён кун. Нигоҳ кун, вая нигоҳ кун, Усмон. Поёна нигоҳ накун. Болара нигоҳ кун, Усмон. Анам. Короче, тамошобинам мо аз суратгирӣ биромадем, қариби 1 соат дар суратгирак истодем. Муҳаммад кати очаш гузашт. Ма успеҳ накардам. 110 секунда истодаам нав 60. Усмон бефара нашидӣ? А? Бефара нашидӣ? Почо дар накард? Дар кард? Почош дар кард Усмон, а Усмон? Усмон. Ба. Настроениш нест. Чи я нафаҳмидам Усмон. Да чи? Ки мега? Рага. Хемо гузаштем пешохода. Қариб 3 минут ҳамҷо ждат кардем. Беҳад дароз бад кардем. Секундча. Хай рафтаистем.
بیا آسمان تزرگه بفرش که قاستر همه گرده آسمان ужинкнем гармай хна бега ужинда борщ да бия кай муҳаммад наби ай ҷабошан онам пахтем гифтем чеш писа пенишо интернет сыха каю ҳамихи 5 дона нон шуд кани бия уҷа шинегу муҳаммад усмонам биогу усмон биёде بیا قخر لبافه یا نمیخره چرا؟ میخره اوزی بچه بنا خوده نه جام کدستیم کو همش نمیخره کویا بچه نه همش نمیخره یه پشونده مونه میگیری موز میگیری بی نه ام دست خونه کشو دست خونه کشو نیدیشه اینش کشو نیدیشه آه کشو بیا کشون شو Aha. Ayrıca mekre. Makam magazi du. Kan tagazi di? Ama just tirka giron kayagem. Ne? Dabarım. Makam. Ondan dedim ba gaz donki sushi. Ce, bana da khuna gaz sushi. Ya baba bu da. Ya bu ne baba çibuda? Dastarxoni paket dagi? Dastarxona. Нигли ма дига ауҷ нагирифт қоқш рафа мехед евне қоқш рафа аҷон кто да красавчик усмону маму купила да не маму хорошую купила да мальчик. Да. Один мальчик, два мальчика, да? Угу, бе. Ва бинед тамошобинон будако чӣ кардиян. Рақамошон ориян дар танаи холодильник, дари холодильник часпондияну. Фел алфавит. Ана ҷушад. Тамошобинон кадоми хурдаса бошад ба шумо иштиёи таом, ба моям низ иштиёи таом. влогаҳои оянда дар канали Аллоҳ бошед. Худо нигаҳбон.